Ассалому алайкум. Ин видео махсус барои ғариббачаҳоянд, ки дар ғарибӣ 2 сол, 3 сол, 5 сол ва ғайра истодагианд. Чуноне мебинем, бародарои азиз, ин инҷа килчай, чапотияй, нунай. Беҳтарин мева ва беҳтарин ширинӣ хурмои эрониай. Беҳтарин мева хурмои маккӣ, фарқ надорад. Нунай, компотай, компоти тоҷикӣ, чойи кабуд, чойи фомил, лаълиё доз ҳамин кабоба мекашем, хоншӯрбора мезананд ё кабоба мезананд, фарқ надорад кадомеш ки боша. Иҷа на самбусай, на пирашкиай, на қандай, на пистай. Мара метонам ина лаълира десен 4 этажай. Лекин ми исрофа, исроф ҳарома. Ин гудаки синфи як пирс мега исроф ҳарома. Ман метонам ки ними лаълида бизанам Сникерс, Марс, мармалод, M&M's. Неки ман мармаладҳои ҳаромам. Ирӯз ягон чӣ намонда ки дар дастархони тоҷик надроя. Ҳамин чикри рошак мондага, дига ҳамаи чи ҳаст дар дастархонаи одамо. Аммо мутаассифона шаҳбача зан мегира, як моҳ места қатъи арӯсуш қарздор меша, арӯи ним хеле дастархонаи беақлӣ мехеза мерава ба бачакҳои ҳамсоя ку синфҳои 9, 10, 11 ба чашми хумор мекунанд, чашмхуморӣ медоранд, занира тамошо кардан мегиранд. И боша, и сиғера боша, қатъи расходи кадагиш чи 2 сол, 3 сол дар Россия фақат қарз мекунанд. Шоир мегӯяд: тавонгар қаноат тавонгар кунад мардро, хабар кун ҳариси ҷаҳонгардро. Касе ки қаноата ёд мегира тавонгарай. Хабар кун ҳариси ҷаҳонгард. Ҳариси ҷаҳонгард ин бачакҳои ғарибанд, ки дар ҳирси дунё мехезанд, мераванд, ба мебинӣ ки хабар омад занат хиёнат кард, айсали девола кард, я бача медроя, меброя, наъузубиллоҳ. Ба мегӯянд хеле занакҳои тоҷик айби занако нест, айби ним хиштоманои бадбахтай, ки баъзеш, ҳамаш не, ки бачаҳоро зан метиҳанд, дафша Россия бира мега, келина меқапа дар хона, 1 сол, 2 сол бачам фақат пул роӣ кун, ман дастархон кунам, бар қасди ҳамсоя, бар қасди хештавор. Ина мешида кунем хеле. Ман ирӯз қолаби исрофи занҳоро шикастам, алҳамдулиллоҳ. То ин вақта патсан будем, гап мо намегузашт. Ирӯз зиндагӣ ки болои худмон омад, алҳамдулиллоҳ, мо шикастем иним қолаба. Шумо ҳам, бародари азиз, метонем ки бишканед ҳамин қолаба. Кӯдакҳои Афғонистони ҳамсоя, кӯдакҳои Фаластина мебинӣ, решаи алаф мехӯрад. Ирӯз тоҷик самбусаам авқотай дуруш гӯшт дора, пирашкирам дуруш гӯшт дора, шӯрбо, ош, манту, любой чира рӯи дастархон меоранд. Инами ғайри нос мондагиаю чӣ мондагиай, сиалафу чикрӣ, любой хе мармелад, чизе ки хитой фреб кардагиай ку, печени, мичини, рогалик, кекс, пекс меандозанд, дига ку мехӯранд, шикамо даридагиай ку тирш мешаванд, намедонанд чӣ бихӯра. Наъузубиллоҳ, туалет аз шумо миннатдор намеша, бародаро. Не ки миёни ӯ мардак шикастагиай дар Россия. Бас кунед ҳамин коротона, мардуми тоҷик. Занакҳо шав хом мераванд ку, пеш айхо рафтан план мекашанд, пага куҷо гудакбинӣ бирем, арӯсбинӣ. Охи вай зойдай барои худаш зойдай, намеки нуверадор шудай, нахрен тида дар кора нувера як каси дигар, фарзанди хичай барои як формача иш мегира мебара, ки ӯ формачаро ҳамун полшакак мекунӣ. Чӣ дар кор ҳамин коро? То иқа исрофа ку, хони шуда, я мирғ бихар, ая маърака рафтана, я мирғ бихар, тих куна, я биз бихар, я гӯспанд бихар, ҷамъ ки, я гов бихар, мардак биёяд ки оғилиш пур шида боша. Ирӯз дастархони аровакаш ай дастархони вазир фарқ намекунад. Пад арова мекаша ку, дастархонш ай вазир да пеш, ғайри ҳами шампанский дигар любой чи ҳаста. Ту метавонӣ, бародар, инамихе чапотии қоқ, инамихе чапотии тунуки модарии ҳафтпуштамона бизанӣ, хурмои эронира, арабия, компот, термос да чой, шӯрбошай, ошай, мантушай бардор, ҳамун як авқота бихӯра, бихеза бирава. Охи ту ароба каши, пул кор ки, як танген бихар, як тико бихар, ба пуштиш не, ба пуштит неву ба мошин борота бибар, дига арақат нареза. Як стиральный машина бихар хонада, як термикс бихар хонада, як газ бихар хонада. То шиками мардума даррондана ҳунар фақат хӯрдан шидага ирӯз мардуми тоҷикда. Бачакҳои ғариб, бачаҳои ёше ки нав зан гирифта рафтагин ку хонаводо, бобиёмон ку банан намехӯрданд, киви намехӯрданд, Сникерс, Марс намехӯрданд, фатир мехӯрданд, фатири тоҷикӣ, гирдача мехӯрданд, шав дар қичоқи кампиршон 24 соат хоб буданд. Фаҳмиди, ранги шумо нест, ки як моҳ зан мегиред, 2 сол, 1 сол дар Россияем, баъд занотон хиёнат мекунанд, баъд занотон бедил мешен, баъд наъузубиллоҳ боз сараш метен. Ҳай айби анами занакҳой, айби ану мардои ана подкаблучниканд, ки гапи занакҳоро мегӯянд, чӣ гӯҳе рихе бигӯянд дар дури дастархони тоҷик. Ирӯз мебинӣ, Ина дастархон, ина нигоҳ ку, чор этажш кардиян. Оли ирӯз па гулш мондиян, ниқраш мондиян. Ирӯз пага ку бояд ҳафт этажш мекунан, дилш мондиян. Нахре нада. Ман гирифтам, туф кардам, инҷа плевать ш кардам, фиридам, тамом. Дар 5000, 6000 сомон дастархон мекуна. Лекин гудаки ҳамсоя сағира, бевазана биё бига: 5 сум бите, як ручка бихара мактабам даку, бадбахт наметия, золим, як сағира, як гадора наметия. Лекин чӣ қарз мекуна? Ай банк 4-5 ҳазор сомон қарздор, ай 50 000 сомон қарздор. Қарз мекуна, день рождения мекуна, қарз мекуна, маърака мекуна. Бимир касе ки қарз бикуна ку, ҷанозааш дуруст неста. Гудака пурс, мега: «Исроф ҳаром». Пас мо ҳаромхӯр шидагим. Иними исрофхӯрӣ, исрофкунӣ ҳаромхӯрия. Ин мастиё рӯзе пастиё дора, бародаро. Эҳтиёт шен, ба худ биёен, фреби и дунёра нахӯрен. Шитоби ти я люстра, я обои қимат бизани хонада ку, магарам як моҳ кор кунӣ. Лекин ти я лампочка бизан ку, ҳамин ярӯза корид намеша. Я лампочка 5 сомон боша ё 10 сомон боша, я люстраи қимат 2000 сомон. Барои 2000 сомон ти як моҳ мезанӣ. Барои як дарвозаи қимат ти 2 моҳ, 3 моҳ мезанӣ, ки 2-3 ҳазор доллар да дарвоза кунӣ. Лекин Россияда мебинӣ, миллионера забору дарвозааш чия? Як забора, як тинкаги 2 метрара бизан, хонат натова шида, ай бетон мекунӣ. Охи умрит 1000 сола, 70 да нашида мирдестиян одамо. Мегум ку, манам метавонам инҷа писта, бодом, мағз, чағз. Лекин касера писта мефора, Сникерс мефора, бирава тай ҷогада қати кампирш задан мегира. Хони мардум ҷои пистахӯрӣ неста, бародарои азиз. Ба худ биёен, қарзотона биканен. Одами қарзора ҷаноз.